мардуми камбағал ҳаловат мебарад аз пула расход карданаш. Чиба ки ҳамин хурди майнаи сари вай ба ҳамин пул нигоҳ кунед, ассоциатсия тасаввуроти ҳамин пул гӯедага сари инсон ба образи пула расход кардан мешавад. Кайфу саво кардан, маишат кардан пайдо мешавад. аз худи хурди то калони аз сабаби ки ҳамин хурди бе кӯдак ба дасташ бе пул метиҳем мегӯем ма як чи худат ба хар, на морожене хар худат ба, на конфет хар худат ба, ма ягон чизи ширини хар худат ба. ҳамон майнаи сари ҳамон ба ҳамин ҷо мешавад до худи калон шуданаш. ҳамин дасташ ба пул афтид ё ки калимаи пула фаҳмид, тасаввур пайдо мекунад ки ин пул ин худе ки пул агар даст дад ту доимо бояд ва расход кунӣ. Барои ҳамон мардуми камбағал ҳаловат мебарад аз пула расход карданаш. А мардуми сармоя ҷамъ карданаш. Мардуми сарватманд медонад ки нигоҳ кунед маленькие вещи принесут маленький радост. ҳамин чизи майда кама как туба ҳаловат мебиёрад. мана мисол гӯем агар шумо отказ кунед, агар шумо худтунед ки даст кашед аз расходҳои беҷоя, мана мисол гӯем шумо метавонед ки морожене харед, шумо метавонед ки ҳар рӯз либос харед, шумо метавонед ки ҳар рӯз ресторангардӣ кунед. Неки агар ҳамин шумо кам как отказ кунед, мумкин ки шумо камтар пул ҷамъ мекунед ки телефон мехаред. Агар ки телефон отказ кунед, шумо мумкин ки як рӯз нагро пул ҷобед бо чиз ягон мошин гиред. Агар ки ин чизҳои майда даст кашед, агар ки мошин даст кашед, шумо хона гирифтан ба пулатон ҷамъ мешавад.